ассалому алайкум ҳамватанони азиз ва дӯстони гироми қадр. Дер боз буд бо шумо набудем, алҳол ки иншоаллоҳ бо шумо ҳастем. Имрӯза навори мо як наворе аст ки ман инро 7 моҳ пеш баҳри шумо карданӣ будам, аммо фурсат набудааст. Фурсаташ иншоаллоҳ ки ҳамин рӯз аст, баҳратон пешниҳод мекунам. Ҳар як сабте ки мекунам иншоаллоҳ ки барои мо шумо каме ҳам ки бошад зарраи ба худ як чизеро мегирем. Бисёри бародарони мо шумо аз ҳамин чизҳо бехабар ҳастанд. Аз ҳамин сабаб мо ҳам ҳаракат мекунем як чизеро баҳри мухлисои худмон, баҳри подписчикои худмон, баҳри халқи тоҷики худмон як чизеро пайдо кунем, яъне ки як чизеро навор бигирем ки барои ӯ як фоидае дошта бошад. Ин навор беҳтарин навор аст. Иншоаллоҳ аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад то охири наворро тамошо кунем. Ман боварӣ дорам барои ҳар яки мо шумо фоиданок аст. 7 моҳ пеш як ҷавоне дар шабакаҳои иҷтимоӣ яъне ки YouTube як сабтеро дид ки дар он сабт як қорибача як қиссаеро нақл карда буд ки ин қисса давраи ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом дар гузашта буд. Кадом қисса буд? як ҷавоне буд давраи ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом. мега ҳар боре ки он ҷавон тавба мекард боз тавбаашро мешикаст. ҳар боре ки гуноҳ мекард мега боз тавба мекард, боз тавбаашро мешикаст. яъне ки ҷавони тавбашикам буд. ин қиссаро ин ҷавон вақте ки дар YouTube аз як қорибача вақте ки мешунава гирён мешавад, хеле гирья мекунад. завқи қиссаи ҳамин қорибача дар дили ин ҷавон мешинад ва ин ҷавонам рӯ ба қисса меорад. ба баҳри мардум беҳтарин қиссаҳоро баҳри мо шумо пешниҳод кардааст ва дасти дуо бардошт. вақте ки ин қиссаро ин ҷавон шуниду дасти дуо бардошт, гуфт худоё, ҳар касе ки ҳамин қиссаро нақл кардааст, худовандо орзуи ман ҳамин аст ки як бор мехоҳам бо ҳамин ҷавон суҳбат кунам. мега 2 рӯз ҳамин дуоро кард. аз байни як ҳафта гузашт, мега ҳамин ҷавон худаш ба ҳамин ҷавон занг зад. ҳамин қорибача ба ҳамин ҷавоне ки дуо карда буд худаш занг зад. баъд аз байн мега 2 моҳ гузашт, ҳамин қорибача ба назди ҳамин ҷавон омад. дуоро бибинед ки тез иҷобат гашт. яъне ки ин ҷавон он қадар завқи қисса надошт. ин қиссаи ин ҷавон бениҳоят дили ин ҷавона чӣ кор кард? нарм карду ин ҷавонам дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле ва хеле қиссаҳои ҷолиба пешниҳод кардааст. ин ҷавон кӣ буд? ин қисса воқеӣ аст, дӯстони азиз. валлоҳе ки ин қисса воқеӣ аст. ин ҷавон ҳамин ҷавоне ки алҳол бо шумо суҳбат карда истодааст, яъне ки худи мо будем, яъне ки садои умед. мо будем ки як қиссаеро дидем. ман қисса нақл намекардам. вақте ки қиссаи қорибача Қори Мирзо Маҳмудҷон мегӯянд ки каналаш бо номи Ҳанафи ТВ ҳастай, ҳамаи шумо дар омада дар шабакаш обуна шавед ки ҳамаи инсона ба гирья овардаги аст ин қисса. то ҳол мардуми тоҷики мо намедонад ки ин ҷавон кист. чунон нақл кардааст ки мардум хиёл мекунанд кадом шайхи Эрон аст. мо фахр кунем ки ин ҷавон аз ватани мо аст, яъне ки Қори Мирзо Маҳмудҷон. канали ин бародар бо номи Ҳанафи ТВ ҳастад. бо ссилкаш дар таги ҳамин видео мешавад. ин қисса дили мара чунон нарм кард, чунон мара дар гирья оварда буд ки ҳамон лаҳза ман баъд ҳамон қиссаро нақл кардаму аз ҳамон рӯ баҳри шумо беҳтарин қиссаҳоро яъне ки пешниҳод карда истодам дар шабакаи Роҳи Наҷот. канале дорем бо номи Роҳи Наҷот, яъне ки ҳамон қиссаҳои мо ҳамагиш дар ҳамон ҳастай ки беҳтарин қиссаҳо аст. касе ки агар дидагӣ набошад, иншоаллоҳ ки даромада бубинед. ин ҳам буд навори имрӯзаи мо. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.